ассалому алайкум, бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, ай аблӯшка маълум аст, диден. Худованд ҳар як таймову шуморо нигаҳбон боша. албатта ки ин хоҳар дар морг, ай бародарои азиз, тӯли чанд рӯзе мешава, алло шоҳид, даже ҳамиро занг задан гуфт пусидай, ҳами пушто ҳама пусидай. бародарои азиз, хоҳиш аз шумо мекунем ҳамин навора лайк монед ва комментария бигзорен. бародарҷонон, ба хотири аллоҳ, не ки ҳамин ҳар коре ки мекунем бародаро, ба хотири аллоҳ кунен, ба хотири ман накунен, ба хотири намедонам мурда накунен, ба хотири аллоҳ. вақте ки кор ба хотири аллоҳ мешава, алҳамдулиллоҳ ки дар ӯ кор самниватса намешавад, дар ин кор ачиста сердца мешавад. бародаро, кадомит зурат мераса ёрдам ку зурат намераса ёрдам нака, дар ҳаққи ҳамин хоҳар дуо кунен. ба як гуфте ки ин хоҳара киштагиян, но ман то маълумоти пурра надорам бародарои азиз. яъне ки бародараш, ин бародараш ки аз пеш дидениш, ин бародари рад но шояд дар ӯзбекистонай. бародари азиз, ин хоҳар аз ӯзбекистонай. ҳами бародараш дар ҳамун ҷаҳае гуфтесае ки яъне ки зурам намераса, нест ҳамун шароити нестае ки ҳамира мақсад мо чиз кунем. бародари азиз, ба хотири аллоҳ бояд мо фикр накунем ки вай касе ҳаст нест. муҳим ин мусалмон боша. муҳим дар мо ин аст ки бояд ки мусалмон боша. мусалмон ки ҳаст, бародари азиз, агар ғайри мусалмон боша, мо ягон фикр мекунем да, мегӯем ки хай мақсад намедонам. бо мефаҳмидагиёт мефаҳмен. мефаҳмидагиёт ки бифаҳмен ғайри мусалмон бошад, дар мин ҳолат ёрдам кардан ё ки накардан мо ҳақ дорем надорем, метавонем ки дар комментария бинависонем бародари азиз. не ки вақте ки мусалмон ки ҳастай, бояд мо дигар фикрш накунем вай кӣ ҳастай, кӣ нестай. алҳамдулиллоҳ ки бад ҳамин хеле як бародари дигаам бад гузашта шидагӣ бад мо навораш кардем, алло баракатон бита роиш кардем. ин хеле ҳолатҳо мешава бародарои азиз. биен сарҷамона хоҳиш мекунем, кадомит ки зурат бираса, номерои худшонай, картаи худшонай бародари азиз, ман бо ба шумо мерасонам ки алло шоҳидай, ман аз ин шахсиятое ки агар як рубле ки барои манфиати худам бошаву ман мақсад яъне ки аз инҳо талаб кунам, аллоҳ маро ҳам дар ин дунё хор куна, ҳам дар ӯ дунё хорам куна. бародаро, то што ин чизи ман нестай. ман аз ин хел шахсиятҳо мада дар кор нест, ман намегирам, наоборот ман ёрдам мекунам. барои ҳам биёен бародарои азиз, даста ҷамъона бародарое ки ӯзбекзабон ҳастанд, як ёрдам кунанд, дастгирӣ кунанд ки што ҳамин бародари мо обращаться кесае ки яъне ки дастгирим кунен, ёрдам кунен ки ҳамин хоҳари мара то есть ба ӯзбекистон роҳӣ кунанд. алҳамдулиллоҳ ки мо гап задем, ҳамаша гап задем. ҳамин моргорани бизнес мекунанда бародаро, аллоҳ хоршон куна. 110,000шон гуфтанд. алҳамдулиллоҳ ки мо як бародар ҳастай, худованд дар умри ҷонаш баракат бита. ҳамин зангиш задем, гуфт барен, гуфт ман даракшонам миём. гуфт чӣ ба гуфти хеле мекунам. гуфт граф ҳамаша чиз кард, мақсад граф бо ҳамун ҷои ҳамун аввалай шуда ҳамин мурдара бародарои азиз, ҳамин минимум 70,000 аз худ мекунӣ. минимум 75 ё ки 80,000. агар ягон проблема боша, ягон чиз боша, не ки инем хелие ки ранги пусидагӣ бошад, мақсад ягон ҳолатҳое мешава, ҳамин хел чизода 75-80,000 ҳамин хел расход мекунӣ да. агар билетша барвақттар бигирӣ, расход мекунӣ. билетша агар бигӯӣ ки мақсад время ему худаш ки на погода бигирӣ, рӯзҳои дигар да билетҳои ҳамёра ки агар ки чиз кунӣ, роҳӣ карданшона, яъне дар назар дорам иҷада камтар арзонтар мешавад. алло баракат шуда граф ҳамара ҷиқид ки мақсад чӣ беҳтарӣ мекунем. худованд сафи ҳам хел бародароро зиёд куна. бародарои азиз, дастгирӣ кунен, як ёрдам кунен. худо нигаҳбонтон боша. дар амони аллоҳ бошен. алло баракатон та бародарои азиз, бо ба диққатон мерасонам. аз уча ҳақорат накунен, аз семья ҳақорат накунен, аз аллоҳ битарсен. мегумтон ки шумо акак намедонем дигар читон, ҳеҷ намегум. Салам алейкум всем вам, кто меня слышит. У меня сейчас такая неприятная ситуация.
моя сестра умерла в чужой стране. Кто может помочь, помогите, пожалуйста, забрать труп моей сестры, чтобы похоронить в родине. Помогите, кто может, чем может, пожалуйста. Братья, я оставлю здесь карту, номер телефона брата. Там выходит Калканов Ильдар Сардор Углы. Номер его 903 786 94 96.